мушкили роҳро осон кардан мехоҳед? Пас аз навъҳои гуногуни мотосиклҳои мо бихаред. соли бароришашон 2024 замонавӣ ва камхарҷ аз моделҳои маъруфи кишвари Эрону Афғонистон. қувватнокияшон аз 1.5 то 3 куб, нарх аз 10 то 14 ҳазор сомонӣ. барои маълумоти дақиқ ба телефонҳои 922 05 21 11 ба мо дар тамос шавед.